Салом алайкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси шашумро меомӯзем, ки мавзӯи дарси шашуми имрӯзии мо бахшида мешавад ба мавзӯи ифодаи функсияи тригонометрӣ ба воситаи тангенси кунҷи нисф. Яъне дар баъзе мавридҳо сода кардани ифодаҳо ё ин ки ҳангоми табдилдиҳии ифодаҳо, ҳал кардани нобаробариҳо ба мо чунин ифода лозим меояд, ки мо бояд баъзе аз функсияи тригонометриро бо воситаи тангенси кунҷи нисф ифода кунем. Ва барои ин ҳамроҳи шумо имрӯз мо се формулаҳоро меомӯзем, ки аз рӯи синус, косинус ва тангенс мо метавонем тангенси кунҷи нисфро ифода кунем. Ҳангоми ҳисоб намудани қимати функсияи тригонометрии кунҷи x дар бисёр мавридҳо лозим меояд, ки решаи квадратӣ бароварда шавад. Ин ҳолат барои ҳалли муодилаҳо ва исботи айниятҳои тригонометрӣ чандон муфид нест. Бинобар ин мувофиқи мақсад аст, ки функсияи тригонометрӣ ба воситаи яке аз онҳо ратсионалӣ ифода карда шавад. Ин вазифаро тангенси нисфи кунҷ иҷро карда метавонад. Биёед теоремаро менависем ва дар теорема чунин гуфта шудааст: агар x нобаробари p ҷамъи 2pn, ки дар ин ҷо n тааллуқ дорад ба адади z, он гоҳ синус x, косинус x ва тангенси x ба воситаи тангенси x тақсими 2 бо ёрии формулаҳои зерин ратсионалӣ меёбанд. Яъне мо формулаҳоро менависем ва ҳамроҳ яке аз ин формулаҳоро исбот мекунем. Яъне дар ин ҷо синуси x, дар ин ҷо синуси x баробар аст ба 2 зарби тангенси x тақсими 2 ва тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат x тақсими 2, ки ин формулаи якум ба ҳисоб меравад. Формулаи дуюм бошад косинуси x баробар аст ба 1 минуси тангенси квадрат x тақсими 2 тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат x тақсими 2 баробар аст, ки ин формула формулаи дуюм ба ҳисоб меравад. Формулаи сеюм бошад тангенси x баробар аст ба 2 тангенси x тақсими 2 ва тақсими 1 минуси тангенси квадрат x тақсими 2 баробар аст, ки ин формула формулаи сеюм ба ҳисоб меравад. Биёед, хонандагони азиз, ин формулаҳоро ҳамроҳ исбот кунем. Менависем исбот. Исбот мекунем, ки синуси x бо воситаи формулаи тангенси кунҷи нисф ба 2 тангенси x тақсими 2 тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат x тақсими 2 ифода меёбад. Чӣ хеле ки ба мо аз ин ҷо маълум аст, синуси x-ро мо бо воситаи каср ифода мекунем. Каср синуси x тақсими 1 ифода мекунем. Синуси x-ро бо воситаи аргументи нисф ба намуди 2 синуси x тақсими 2 зарби косинуси x тақсими 2 менависем ва тақсими ба ҷои 1 бошад синуси квадрат x тақсими 2 ҷамъи косинуси квадрат x тақсими 2-ро менависем. Дар натиҷа азбаски ба мо синус дар сурат синуси x, косинуси x ва дар махраҷ инчунин квадратҳои ин функсияи тригонометрӣ ҷой дорад, ҳам сурат ва ҳам махраҷи касрро ба косинуси квадрат x тақсими 2 тақсим мекунем. Яъне косинуси квадрат x тақсими 2 тақсим мекунем. Махраҷи касрро инчунин ба косинуси квадрат x тақсими 2 тақсим менамоем, ки дар ин ҷо косинуси квадрат x тақсими 2 бояд нобаробари 0 бошад. Пас инро ба ин навбат гирифта чунин менависем. Баробар мо метавонем нависем 2 зарби синуси x тақсими 2, x тақсими 2 зарби косинуси x тақсими 2 тақсими косинуси квадрат x тақсими 2-ро нависем ва инро дар дохили як қавс менависем. Тақсим дар дохили қавси дигар бошад синуси квадрат x тақсими 2 ҷамъи косинуси квадрат x тақсими 2 тақсими косинуси квадрат x тақсими 2 ҳосил мешавад, ки он баробар аст ба мувофиқан 2 зарби косинуси x ва косинуси x тақсими 2-ро ихтисор карда 2 зарби синуси x тақсими 2 тақсими косинуси x тақсими 2-ро ҳосил кардем. Тақсими дар ин ҷо бошад синус квадрат x тақсими 2-ро ба косинус квадрат x тақсими 2 ва инчунин косинус квадрат x тақсими 2-ро ба косинуси квадрат х тақсими 2 тақсим мекунем. Пас ба мо тангенси квадрат х тақсими 2 ҳосил мешавад, ки ин аз рӯи синуси х тақсими 2 тақсими косинуси х тақсими 2 ҳосил шуд. Ҷамъи косинуси квадрат х тақсими 2 бар косинуси х тақсими 2 ба мо ифодаи 1-ро медиҳад. Пас 2 синуси х тақсими 2 зарби тақсими косинуси х тақсими 2 ба мо 2 тангенси х тақсими 2-ро медиҳад ва инчунин тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат х тақсими 2 ҳосил шуд, ки ин ифодаро мо баробариро ҳамроҳи шумо мо исбот намудем, ки ба мо ин талаб карда шуда буд. Дигар формулҳо айнан мисли ана ҳамин гуна тарз исбот карда мешавад, ки барои шумо хонандагон дар вақти холигӣ онҳоро мустақилона пешниҳод карда мешавад. Биёед ҳамроҳ якчанд мисолҳоро дида бароем, то ки ин мавзӯъ мустаҳкам карда шавад. Талаб карда мешавад, ки агар синуси х ҷамъи косинуси х ёфта шавад, агар тангенси х ба се баробар бошад. Яъне чунин мисол омадааст. Мисоли якумро менависем ва дар мисоли якум чунин омадааст: агар тангенси х тақсими 2 баробари се бошад, қимати синуси х ҷамъи косинуси х ҳисоб карда шавад. Синуси х ҷамъи косинуси х ҳисоб карда шавад. Барои ҳисоб кардани қимати ададии ин ифода мо формулаҳои якум ва дуюми мавзӯи имрӯзаамонро истифода бурда ҳисоб мекунем. Яъне менависем синуси х ҷамъи косинуси х мувофиқан баробар аст ба 2 тангенси х тақсими 2 тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат х тақсими 2 ҷамъи 1 минуси тангенси квадрат х тақсими 2 тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат х тақсими 2 баробар аст, ки он мувофиқан баробар аст, баробар мешавад ба ифодаи. Алакун чӣ хеле ки маълум аст, ба ҷои тангенси х тақсими 2 серо мегузорем ва чунин ифодаро ҳосил мекунем. Азбаски махраҷи умумии ин ифодаҳо якхеланд, мо метавонем чунин ифодаро нависем: 2 тангенси х тақсими 2 дар сурат ҷамъи 1 минуси тангенси квадрат х тақсими 2, махраҷи касрро бетағйир мегузорем, ки он мувофиқан ба 1 ҷамъи тангенси квадрат х тақсими 2 баробар аст. Қимати ададии онҳоро мегузорем: 2 зарби 3 ҷамъи 1, 2 зарби 3 ҷамъи 1 ва минуси 3 квадрат ҷамъи 1 минуси 3 квадрат ҳосил мешавад ва тақсими 1 ҷамъи 3 квадрат. Қимати ададии он мувофиқан чунин ифода баробар мешавад. 2-ро ба 3 зарб занем 6, 6-ро ба 1 ҷамъ кунем 7, аз 7 9-ро гирем, минуси 2 ҳосил мешавад, минуси 2 тақсими 10. 2-ро ба адади 10 ҳангоми тақсим кардан ба адади 0,2 баробар мешавад, ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. Биёед мисоли дигарро дида бароем. Дар шарти мисоли дигар чунин омадааст. Мисоли дуюм қайд мекунем. Мисоли дуюм. Дар ин мисол чунин омадааст: синуси 2 алфа ёфта шавад, агар тангенси алфа тақсими 2 синуси алфа тангенси алфа тақсими 2 ба 1 тақсими 2 баробар бошад. Яъне чунин қайд мекунем: синуси 2 алфаро ёбед, агар тангенси алфа тақсими 2 ба адади 1 тақсими 2 баробар бошад. Барои қимати ададии ин ифодаро ёфтан мо чунин табдилотҳоро иҷро мекунем. Синуси 2 алфа ин баробар аст ба, менависем синуси 2 алфа ин баробар аст ба мувофиқи формулаи аргументаш дучанда 2 синуси алфа зарби косинуси алфа ин баробар аст ба 2 зарби ба ҷои синуси алфа қимати бо воситаи қимати тангенси кунҷи нисф 2 тангенси алфа тақсими 2 тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат алфа тақсими 2-ро мувофиқан мегузорем. Зарби ба ҷои косинус бошад 1 минуси тангенси квадрат алфа тақсими 2 тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат алфа тақсими 2 ҳосил мешавад, ки мувофиқан баробар аст ба 2 зарби 2 зарби ба ҷои қимати тангенси алфа, чӣ хеле ки аз ин ифодаҳо шумо пай бурда истодаед, мувофиқан қимати ададии онҳоро мегузорем. Яъне ки онҳо ба як тақсими ду, ба ҷои онҳо як тақсими дуро мегузорем. Яъне ду зарби ду як тақсими ду зарби тақсими як ҷамъи як тақсими ду дар дараҷаи ду ҳосил мешавад. Зарби як минуси ба ҷои тангенси алфа як тақсими дуро гузоштем. Як тақсими ду зарби як минуси як тақсими ду дар квадрат тақсими як ҷамъи як тақсими ду дар квадрат ҳосил мешавад. Пас қиматро ифодаро сода карда қимати ададии онро ҳисоб мекунем. Менависем баробар дуро бо ду ихтисор мекунем ва дар натиҷа ифодаи як тақсими ду касрро бо ду нуқта тақсим иваз мекунем, ки он хеле қулай мебошад. Як ҷамъи як тақсими дуро ба дараҷаи ду ҳангоми бардоштан як тақсими чор ҳосил мешавад. Инчунин зарби як дар дохили қавс як минуси як тақсими чор ва тақсими дар дохили қавси дигар як ҷамъи як тақсими чор ҳосил мешавад, ки он мувофиқан баробар мешавад ба як тақсими ду. Тақсимро ба намуди зарб менависем. Зарби якро ба як тақсими чор ҷамъ кунем ба панҷ тақсими чор баробар аст. Азбаски мо касрро ба намуди зарб гаронда истодаем, пас ҷои махраҷ ва суратро иваз карда чор тақсими панҷро ҳосил мекунем. Зарби айнан ана ҳамин тавр дар касри дуюм низ ифода меёбад, яъне се тақсими чор зарби якро ба як тақсими чор ҷамъ кунем ба адади панҷ тақсими чор баробар аст. Онро касри чапа чор тақсими панҷ ҳосил мекунем. Пас ҳангоми ихтисор кардан чор бо чор ихтисор мешавад, як бо чор ихтисор меёбад ва дар натиҷа қимати ададии ин каср мувофиқан баробар мешавад ба се зарби ду шаш тақсими панҷ зарби панҷ ба адади 25 баробар аст. Пас қимати ададии синуси ду алфа ҳангоми тангенси алфа ба тангенси алфа тақсими ду ба як тақсими ду баробар будан ба адади шаш тақсими 25 баробар аст, ки онро чунин дар натиҷа менависем, ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. Мисоли сеюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: синуси дараҷааш чор алфа минуси косинуси дараҷааш чор алфаро ёбед, агар тангенси алфа тақсими ду ба як тақсими ду баробар бошад. Онро қайд мекунем. Мисоли сеюм. Яъне дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст: синуси чор дараҷааш алфа минуси косинуси чор дараҷааш алфаро бояд ёбем, агар тангенси алфа тақсими ду мувофиқан баробар бошад ба адади як тақсими ду. Барои ҳисоб кардан ё ёфтани қимати ададии ин ифода формулаи зарби мухтасарро истифода мебарем. Менависем. Дар аввал ифодаи синус нишондиҳандааш чор алфа, косинус нишондиҳандааш чор алфаро табдил медиҳем то он даме ки ба мо синуси алфа зарби косинуси алфа пайдо шавад. Чунин қайд мекунем: синуси чор алфа минуси косинуси дараҷааш чор алфа ин баробар аст ба синуси квадрат алфа дар квадрат косинуси квадрат алфа дар квадрат. Мувофиқи формулаи зарби мухтасар ин ифодаро ба зарбкунандаҳои сода ҷудо мекунем. Синуси квадрат алфа минуси косинуси квадрат алфа зарби синуси квадрат алфа ҷамъи косинуси квадрат алфа ҳосил мешавад, ки он мувофиқан баробар аст ба азбаски зарбшавандаи дуюм чӣ хел ки аз инҷо мебинед ба як баробар аст, ки ин айнияти асосии тригонометрӣ ба ҳисоб меравад. Синуси квадрат алфа минуси косинуси квадрат алфа ин ба адади ин ба минуси косинуси ду алфа баробар аст. Мо метавонем косинуси ду алфаро бо воситаи тангенси алфа тақсими ду ифода кунем, ё ин ки мо метавонем синуси квадрат алфа минуси косинуси квадрат алфаро бо воситаи тангенси алфа тақсими ду ифода кунем. Биёед мо айнан бетағйир ин формуларо мегузорем, яъне синуси квадрат алфа минуси косинуси квадрат алфаро мегузорем ва ба ҷои он қимати тангенси алфа тақсими дуро мегузорем. Баробар мо метавонем қимати ададии ин ифодаҳоро дар алоҳидагӣ иҷро кунем. Яъне менависем якум синуси квадрат алфа Ин баробар аст ба 2 тангенси алфа тақсими 2 тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат алфа тақсими 2 ва онро ба дараҷаи 2 мебардорем. Ин баробар аст ба 2 зарби ба ҷои тангенси алфа тақсими 2 1 тақсими 2-ро мегузорем, тақсими 1 ҷамъи 1 тақсими 2 дар дараҷаи 2. Инро низ ба дараҷаи 2 мебардорем. Баробар 2 бо 2 ихтисор мешавад, дар натиҷа 1 ҳосил мешавад. Тақсими 1-ро ба 1 тақсими 4 ҷамъ кунем, ба мо 5 тақсими 4 ҳосил мешавад, ки онро низ ба дараҷаи 2 мебардорем. Ин баробар аст 1-ро ба 5 тақсими 4 тақсим кунем, 4 тақсими 5 ҳосил мешавад, онро низ ба дараҷаи 2 мебардорем. Ё ки қимати ададии он ба 16 тақсими 25 баробар аст. Анакнун айнан ҳамин тавр дуюм амалро иҷро мекунем, ки косинуси квадрат алфа мебошад. Косинус квадрат алфа мувофиқан ба 1 минуси тангенси квадрат алфа тақсими 2 тақсими 1 ҷамъи тангенси квадрат алфа тақсими 2 баробар аст. Онро ба квадрат мебардорем. Ин баробар аст ба 1 минуси 1 тақсими 4. Ба ҷои тангенси алфа 1 тақсими 2-ро мо аллакай гузоштем ва ҷамъи 1 тақсими 4, ки он ба дараҷаи 2 бардошта шуда истодааст. Аз 1 1 тақсими 4-ро тарк кунем, 3 тақсими 4 ҳосил мешавад. Касрро бо тақсим бо 2 нуқта ифода мекунем. 1-ро ба 1 тақсими 4 ҷамъ кунем, ба 5 тақсими 4 баробар аст, ки онро ба квадрат мебардорем. 3 тақсими 4-ро ба 5 тақсими 4 ҳангоми тақсим кардан 4 бо 4 ихтисор ёфта 3 тақсими 5 ҳосил мешавад, ки онро низ ба квадрат мебардорем. Ин ба адади 9 тақсими 25 баробар мешавад. Мувофиқан ба ҷои қиматҳои мувофиқ, яъне синуси квадрат алфа, косинуси квадрат алфа, онро қайд мекунем. Синуси квадрат алфа амали сеюм минуси косинуси квадрат алфа ин баробар аст ба 16 тақсими 25 минуси 9 тақсими 25, ки он мувофиқан баробар аст ба 16 минуси 9. Азбаски махраҷҳо якхела мебошанд, онҳоро менависем. Аз 16 9-ро тарк кунем, ба мо 7 тақсими адади 25 ҳосил мешавад, ки ин қимати ададии ин мисол ба ҳисоб меравад. Хонандагони азиз, барои мустаҳкам кардани ин мавзӯъ ба шумо якчанд мисолу масъалаҳо барои кори мустақилона пешниҳод карда мешавад, ки онҳоро бояд иҷро кард. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда муваффақ бошед.